солими ҷомеа дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон афзалият дошта, он тавассути фаъолияти мақсадноки ниҳодҳои ҳифзи иҷтимоӣ татбиқ мегардад. Дар ин раванд пешгирии хуруҷи ҳар гуна бемориҳои сироятӣ аз сохторҳои эпидемиологӣ ва тандурустӣ вобастагии зиёд дорад. Бемории сироятии COVID-19 аксарияти кишварҳои ҷаҳонро фаро гирифта, бар асари гирифторӣ садҳо нафар ҷони худро аз даст медиҳанд. Хушбахтона чунин беморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта нашудааст. Бо вуҷуди ин, бо мақсади пешгирӣ аз ин беморӣ шаҳрвандонро зарур аст ки қабл аз ҳама дар асоси тавсияи мутахассисони соҳаи тандурустӣ тадбирҳои беҳдоштиро риоя намуда худ ва наздикони худро аз ин бемории сироятӣ эмин нигоҳ доранд. гузориши ҳамкорони мо. тадбирҳои беҳдоштӣ аз ҷумла риояи гигиенаи шахсӣ асоси эмин мондан аз бемориҳои сироятӣ аст ки дар ин самт бояд ҳар як нафар диққати аввалин дараҷа зоҳир намояд. Ба андешаи мутахассисони соҳаи тандурустӣ ин тадбирҳо пеш аз ҳама бо мақсади пешгирӣ аз бемории COVID-19 ки ин шабу рӯз тамоми ҷомеаи ҷаҳониро фаро гирифтааст амалӣ карда мешавад. нисбати худ хеле ғамхор бошед, нисбати оилаатон, нисбати хештаборатон, нисбати кӯдаконатон. ҳама он ин як беморӣ мебошад ки аз шумо хеле вобастагӣ зиёд дорад. хеле хуб мешуд ки мо риоя мекардем, дар нақоти нишаст чанд нафаре ки бошад онҷо мешитанд хеле хуб мебуд. дар ҳама ташкилоту муассисаҳо, нуқтаҳои серодам, бозору марказҳои савдо, нақлиёти ҷамъиятӣ ва марказҳои хизматрасонӣ шаҳрвандон бояд аз эҳтиёткор гирифта бидуни зарурат рафтуомадро кам кунанд. мо бояд камтар дар кӯчаҳо гардем. агар ягон харидкунӣ ягон ҷо рафтем, дар бозору дар мағозаҳо бояд ки аз якдигар 1 метр дур истем. ба тозагӣ риоя кардан дар кор. ҳавои тозаро фақат тез-тез иваз карда истодан дар кор. беҳуда дар ҳар ҷо ҷамъ шуда гаштан мумкин нест. ҳамзамон дар муассисаҳои тандурустӣ пеш аз ҳама тадбирҳои беҳдоштӣ дар сатҳи зарурӣ амалӣ карда шуда, талаботи мавҷуда ҷиддӣ ва мунтазам риоя карда мешавад. бо мақсади пешгирӣ ва муайян намудани касалии хатароваре ки ҳозир дар тамоми дунё ҳаст, ин COVID-19 мебошад. тамоми чораҳо дар маркази мо дида мешавад. тамоми кормандони мо бо ниқобҳо, дастпӯшакҳо ва кӯлҳоҳо як маротиба таъмин карда шуданд. аз тамоми маҳлулҳои зидди уфунӣ истифода бурда истодаем. ҳар саҳар бо духтурон, ҳамшираҳо ва кормандони хурди марказ семинарҳо гузаронида мешавад. ба онҳо тарзи пешгирӣ ва чунин касалиҳо машварат гузаронида мешавад. тибқи тавсияи мутахассисон, шаҳрвандон ба хотири ҳифзу ҳимояи наздикону пайвандон ва атрофиён аз бемории сироятии COVID-19 эҳтиёткор бошанд ва беш аз ҳар вақти дигар дар маҳалли кор ва шароити хона бо назардошти муқаррароти пешбинишуда амал намоянд. ҳамон тавре ки маълум аст, бемории сироятии COVID-19 аксарияти кулли кишварҳои ҷаҳонро фаро гирифта, аз хуруҷу гирифторшавии он садҳо нафар ба ҳалокат мерасанд.